салом бачаҳо. имрӯз дар меҳмонии мо писараки китобхон, иштирокчии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст, Биньёмини Илҳом ҳузур дорад. хуш омадӣ Биньёминҷон ба барномаи вақти хониш. Хуш омадӣ. Ташаккур барои даъват. саломат бошӣ. Ҷураҷон, хуш омадӣ ба барномаи мо. Акнун ба ман бигӯ, озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст чӣ гуна озмун аст? Ташаккур азизҷон. ин озмуни китобхонӣ аст. Бо амри пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ҳар сол баргузор мегардад. Беньёмин, дар ин озмун киҳо иштирок карда метавонанд? Киҳо? дар ин озмун аз кӯдакони боғча сар карда то мактабхон, донишҷӯён, омӯзгорону мураббиён ва кормандони ҳар соҳаҳои гуногуни ин кишвар ки китобхониро дӯст медоранд ва бештар китоб хондан иштирок карда метавонанд. Биньёминҷон, ту бештар чӣ гуна асарҳоро мехонӣ ва кадом китоби хондаат ба ту писанд аст? ба ман ҳамаи китобҳои хондаам писанд ҳастанд, вале ман бештар жанри ҳикоя ва достонҳоро меписандам. китоби дӯстдоштаи ман аз донишманд ва девдарахт аз устод азиз аст ки китобро ба дӯстдорони китоб тақдим намудааст. Офарин Биньёминҷон. Биньёминҷон, имрӯз мо барои ту озмуни хурдакак омода кардем. Дар ин варақаҳо порчае аз адабиёти бачагона навишта шудааст ки дар барномаи вақти хониш хонда шудаанд. Ту бояд ин матнҳоро хонда номи асар ва муаллифи онро муайян намоӣ. Агар омода бошӣ, мо озмунро сар кунем. омода ҳастӣ? бале, ман омодаам. Хуб, ман бароят мехонам. Биби аз дидани расми худ ба шавқ омад. ҳама ангушти ҳайрат газиданд. расм ба биби чун як себи дукафон монанд буд. бигиред бибиҷон, гуфт Шукрона даст пеши баргирифта. 100 сола шавед. биби тӯҳфаро қабул кард ва аз рухсораи Шукрона бусид. раҳмат гуфт. хуб, муаллифи ин асар ки аст? Ки аст? ба андешаи ман ин порчае ки шумо хондед аз Абдуқодири Абдуқаҳҳор мебошад. Офарин. Беньёмин, чӣ хел ҳама инро дар хотират нигоҳ медорӣ? Чӣ хел? ин он қадар мушкил нест. вақте ки афсона ва ё кадом жанре ки бошад хонем, бояд дуруст дарк намоем. бале, Биньёмин боз дар қироати шеър ҳам хеле моҳир аст. ҳамин тавре Биньёмин? Биньёмин, барои тамошобинони барномаи вақти хониш кадом шеърро қироат мекунӣ? ман мехоҳам шеъри достони аз устоди Мирсаид Миршакар қишлоқи Тиллоиро баратон як порчаашро қироат мекунам. кани марҳамат, мо бошад бо тамошобинони азизи худамон бо диққат гӯш мекунем. Бале! марҳамат Биньёминҷон. нишастам дӯш бо марди кӯҳансол, аҷаб марди суханвар буду хушҳол. буд аз помир он марди хирадманд, ҳикоят кард бар ман шоду хурсанд. шунидам ман ҳикоятҳои ӯро, ба назм оварда бинвиштам дар инҷо. шунидам аз падар ин достонро, падар бишнида аз бобош онро. вале бобози бобоҳои дигар, шуниданд ин ҳикоятро бародар. ҳазорон сол гӯё ки аз ин пеш, ба вақти мурданаш як пири дилреш. ба ёрон кардааст инсон ривоят, каме аз саргузашти худ ҳикоят. офарин. хеле хуб шеърро қироат кардӣ Биньёминҷон. ташаккури зиёд ба ту. бачаҳо, медонед чӣ? имрӯз мо шеърро аз китобчаи хондан тавонӣ хуб аст ки ба қалами шоири дӯстдоштаи мо Ҷура Ҳошимӣ тааллуқ дорад мехонем. мехонем. хуб, бо диққат гӯш кунед. Хуб шудааст. хондан тавонӣ хуб аст, гар худ бихонӣ хуб аст. аз додарат напурсӣ, аз хоҳарат напурсӣ, ё нагӯӣ модарҷон, боз андаки дигар хон.
диқи нафас нашинӣ, муҳтоҷи кас нашинӣ, зори касе нагардӣ, бори касе нагардӣ. бунёди илму дониш омӯзиш асту хониш. аз сад шуниданат як бор хонданат бе. хондан тавонӣ хуб аст, гар худ бихонӣ хуб аст. худ хонда ки метонӣ, мегириву мехонӣ. ой чӣ хеле нақс. муаллима ҷон, лабай. шумо гуфтед ки бинёмин шеърро хеле хуб дарк мекунад. ҳамин тавр не? ҳамин тавр, ҳа. ман мехоҳам ки мазмуни ҳамин шеърро бинёмин барои мо баён карда диҳад. бале, бинёмин шеърро хеле хуб дарк мекунад ва барои ҳамин ҳам тез аз бар мекунад. ҳамин тавр не бинёмин ҷон? ҳамин тавр. хуб бинёмин ҷон, мазмуни шеъри хондаамонро ба бачаҳо шарҳ дода метавонӣ? метавонӣ. бале, ташаккур барои бовариятон. хуб, гӯш мекунем. шоир дар шеър мо бачагонро даъват карда мегӯяд ки ба хондан даъват мекунад ки агар инсон китоб яъне нағз хонда тавонем, мо муҳтоҷи касе намешавем. чӣ хеле ки мегӯянд бунёди ҳама гуна дониш ва илм дар китоб пинҳон аст. барои ин муамморо кушодан бояд китобхон бошем ва донишҳои гирифтаамонро дуруст дарк намоем ва амал намоем. офарин, дуруст аст. лолаҷон, ту ҳам ба фикрам ягон гуфтание дорӣ, ҳамин тавр не? муаллима ҷон, лабай. ман шуморо хотиррасон мекунам ки тӯҳфаро фаромӯш накунед. доное ки ман. ташаккур ба ту ки ба хотирам овардӣ. бинёмин, мо медонем ки ту худат хонда метавонӣ ва яке аз бачаҳои беҳтарини китобхон ҳастӣ. барои ҳамин аз номи барномаи вақти хониш барояд якчанд китоб тӯҳфа карданӣ ҳастем. ана бинёмин ҷон, ин китобҳо барои ту. ташаккур барои барномаи вақти хониш. ман ҳатман ин китобҳоро мехонам ва ба дӯстонам низ тавсия медиҳам. офарин. хеле бачаҳа ки нақс буд аст. хуб, дӯстроякони ширини ман, биёед ба бинёмин барои ташриф оварданаш ба барномаи вақти хониш ташаккури худро изҳор намоем. ташаккур ба ту бинёмин ҷон. ташаккур. инак барномаи имрӯзаи мо ба охир расид. хайр дӯстроякони ширини мо, то барномаҳои оянда. хайр.